Салом, бинандаи арҷманд. Хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро аз Радиои Озодӣ тақдими шумо мекунем. Имрӯз 22 декабр аст. Дар нашри нави барнома ин гузоришҳоро дорем. Дар аввалин сафари хориҷии худ ба Вашингтон Владимир Зеленский аз мардуми Амрико ва ҳукумати он барои дастгирии кишвараш дар муқовимат бо Русия ташаккур гуфт. Азми мардуми Украина на танҳо илҳомбахши мо, балки илҳомбахши тамоми олам аст. Манзури ман сарсахтӣ ва талоши онҳо барои оянда аст. Бо роҳи ғайрирасмӣ ба ҳаҷ наравед. Кумитаи дини Тоҷикистон садҳо нафареро, ки мехостанд ҳаҷи умра раванд, аз роҳи сафар гардонд. Чаро? Дар 1-2 моҳи гузашта 7 нафар аз шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи зиёрати умра вафот карданд. Ва ҳар рӯз тақрибан 500 тоҷикистонӣ соҳиби шиносномаи русӣ шудаанд. Афзоиши майли тоҷикон ба шаҳрвандии Русия дар ҳолест, ки худи русҳо ин кишварро тарк мекунанд. Дар аввалин сафари хориҷии худ аз замони оғози ҷанг президенти Украина Владимир Зеленский бо паёме ба аъзои Конгресси Амрико муроҷиат кард. Ӯ ба ҳукумати Амрико барои дастгирии моливу низомии Украина ташаккур гуфт. Зеленский аз вакилон ва тамоми Амрико хост кӯмак ба кишварашро идома диҳанд, чун Украина дар баробари истиқлолияти худ барои амнияти тамоми ҷаҳон мубориза мебарад. Искандари Хоҷамирзода гузориш медиҳад. Рӯзи чоршанбе президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ҷо Байден раҳбари украинӣ Владимир Зеленскийро дар Қасри Сафед ба ҳузур пазируфта, чун паёме ба президенти Русия Владимир Путин таъкид кард, ки то чанде зарур бошад, Амрико бо Украина хоҳад буд. Ӯ мехоҳад зимистонро ба ҳайси силоҳ истифода барад, вале самимона мегӯям, ки азми мардуми Украина на танҳо илҳомбахши мо, балки илҳомбахши тамоми олам аст. Манзури ман сарсахтӣ ва талоши онҳо барои оянда аст. Зеленский ба Байден миннатдорӣ иброз дошта, ба ӯ як медали сарбози украинӣ, фармондеҳи батареяи Ҳаймарсро тақдим кард. Ӯ сарбози шуҷоъ аст. Ӯ гуфт, ки ин медали салиби шарафи низомиро ба президенти шуҷоъ бидиҳед ва ман ҳам мехоҳам онро ба шумо диҳам. Дар ҷараёни аввалин сафари хориҷии Зеленский аз замони таҷовузи Русия, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико эълон кард, ки ба Украина ба маблағи 1 миллиарду 850 миллион доллар ёриҳои иловагии амниятӣ ва аз ҷумла барои ҳимоят аз мушакҳои Русия пойгоҳи зидди ҳавоии Петриот фароҳам хоҳад овард. Москав ин иқдомро иғво унвон додааст. Баръакс, ин натиҷаи сиёсати кишварҳои дигар аст, кишварҳои сеюм, ки доимо мехостанд олами русиро пароканда кунанд. Аснои хитоб ба аъзои ҳарду маҷлиси Конгресс, Зеленский ба вакилон, ки феълан бастаи 45 миллиард долларии ёриҳои изтирорӣ ба Украинаро арзёбӣ мекунанд, гуфт: Пули шумо кӯмаки хайрия нест. Ин сармоягузорӣ ба амнияти саросарӣ ва демократия буда, мо онро бо масъулият харҷ хоҳем кард. Агар бастаи кӯмакҳои изтирорӣ аз тарафи вакилони Конгресс тасдиқ шавад, миқдори умумии ёриҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба Украина ба 100 миллиард доллар баробар хоҳад шуд. Дар як пурсиши мардумии Шӯрои Чикаго 65% ширкаткунандагон аз кӯмаки Амрико ба Украина пуштибонӣ кардаанд, вале як гурӯҳи онҳо аз кӯмак то замони зарурӣ дастгирӣ карда бошад, гурӯҳи дигар бар ин назар аст, ки дар баробари кӯмак Вашингтон бояд Украинаро ба ҳалли осоиштаи низоъ водор кунад. Меравем ба Тоҷикистон. Дар як моҳи ахир тақрибан 1000 нафарро дар Тоҷикистон аз сафар ба ҳаҷи умра баргардонданд. Кумитаи дин ва танзими анъана аз сафарҳои бебанду бори зоирини тоҷик ба ҳаҷи умра нигаронӣ карда, аз сокинон мехоҳад танҳо тариқи ширкатҳои расмӣ ба Саудӣ бираванд. Бархе аз сокинон мегӯянд, нархи сафар аз тариқи ширкатҳои расмӣ қимат аст ва ба ин хотир талош мекунанд аз дигар роҳ худро ба Арабистон расонанд. Мулло Раҷаб Юсуфӣ ва Шаҳлои Абдулло ин мавзӯъро таҳқиқ карданд. Касоро дидагиам нестем, телефон қатъи гапзанон кардагиам нестем. Донахон Бобоқулов, сокини ноҳияи Ёвон, як моҳ пеш мехост ба ҳаҷи умра равад. бори сафарро баста бо хешовандон хайрхуш кард, аммо ӯ ва 62 нафари дигарро аз фурудгоҳ баргардонданд ва иҷозаи сафар ба ҳаҷро надоданд. Мақомот ба Бобоқулов ва ҳамроҳонаш гуфтанд, бояд аз тариқи ширкатҳое сафар кунанд, ки иҷозаи бурдани сокинон ба ҳаҷро доранд. Қалбакӣ гуфтанд, баъд уҷада ҳами чени соли очам барин занако ҷанҷол карда будам, баъд кумитаи динам ҳамуҷада рафта буд. Баъд телефона вай карда нишон доданд, гуфтанд, ки ана ҳами касо пеш ай шумо рафтагиай, лекин ана ҳамуҷада сарсор саргардонай. Ин сокини ноҳияи Ёвон ҳозир нашуд бигӯяд, кадом ширкат ё шахс мехост онҳоро ба ҳаҷ фиристад. Донахон Бобоқулов 3 рӯз пас аз тариқи Кумитаи дин ва танзими анъана ба ҳаҷи умра меравад. Масъулини Кумитаи дин ва танзими анъана, ниҳоди масъул дар бахши умури ҳаҷ, мегӯянд, танҳо дар як моҳи ахир ҳудуди 1000 нафарро аз роҳи Арабистон баргардонданд. Ба гуфтаи сухангӯи Кумитаи дин, баъзе гурӯҳ ва афроди алоҳида талош карданд ин шахсонро аз роҳҳои ғайрирасмӣ ба ҳаҷи умра фиристанд. Чунин сафарҳои ғайриқонунӣ ва ғайрирасмӣ боиси дар аксар маврид боиси саргардониҳо ва бебандубориҳо дар кишвари мизбон мегардад. Бубинед, танҳо дар натиҷаи чунин сафарҳои ғайриқонунӣ ва ғайрирасмӣ дар 1-2 моҳи гузашта 7 нафар аз шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи зиёрати умра вафот карданд. Яъне гӯё бо ваъдаи арзонтар сафарбар кардан ба умра онҳоро то шаҳри Дубай расонданд, аз он ҷо масалан то аз Дубай то Ҷидда тавассути автобусҳо сафарбар месозанд, ки роҳи бисёр тӯлонӣ аст ва пурмашаққат аст. Дар Тоҷикистон Кумитаи дин, ширкатҳои Ормон ва Мунзал ҳаққи фиристодани шаҳрвандонро ба ҳаҷи умра доранд. Нархи сафари умра аз Тоҷикистон, ки 14 рӯзро ташкил медиҳад, аз 21 то 25 ҳазор сомонӣ аст. Бархе сокинон ин нархро баланд медонанд ва талош мекунанд бо роҳҳои арзонтар ба ҳаҷи умра раванд. Гурӯҳи дигар талош мекунанд аз тариқи Ӯзбекистон худро ба Саудӣ расонанд. Мақомот гуфтанд, аз шикоятҳо дар бораи нархи баланди умра хабар доранд. Кумита имрӯз тасмим гирифтааст, ки шурӯъ аз соли нави дар пеш истода чандин тарофаҳои хизматрасониро дар самти адои маносики умра пешниҳод намояд ва ин нархнома тақрибан аз 17 ҳазор сомонӣ оғоз мешавад то 24 ҳазор сомонӣ. Мушоҳидаи хабарнигорони Озодӣ нишон дод, ки талабот ба ҳаҷ дар Тоҷикистон зиёд аст. Дар яке аз ширкатҳои интиқолдиҳанда ба ҳаҷ гуфтанд, барои қариб як моҳи оянда ҷои холӣ надоранд. Мақомот мегӯянд, зиёд будани талабот боиси сӯистифодаи бархе гурӯҳҳо шудааст. Аммо сокинон мегӯянд, нархи сафари ҳаҷ аз Тоҷикистон мисли кишварҳои ҳамсоя бояд арзон бошад. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе. Вазорати корҳои дохилии Русия гуфт, аз моҳи январ то сентябр, яъне дар 9 моҳи имсол, 119 ҳазор ё зиёда аз 1% аҳолии Тоҷикистон шиносномаи русӣ гирифтаанд. Ин дар ҳолест, ки Русия гирифтори ҷанг бо Украина аст ва даҳҳо ҳазор шаҳрванди ин кишварро тарк кардаанд. Мақомоти Тоҷикистон паёмади майли зиёди мардумро ба шиносномаи русӣ намегӯянд. Иддае нигарон ҳастанд. Муҳоҷирони корӣ ин санадро ягона роҳи осони кору зиндагӣ дар Русия мепиндоранд. Ҳамкорам Мирзонабии Холиқзод ин мавзӯъро пайгирӣ кард ва ҳоло дар студия бо мост. Мирзонабӣ, дар бораи ин омори тоза маълумоти бештар медодед? Салом Зарангӣ, салом бар бинандагони гиромӣ. Бар асоси омори Вазорати корҳои дохилии Русия, ки Радиои Озодӣ 22 декабр ба он ошно шуд, соҳиби шиноснома шудани тоҷикон дар моҳҳои июл ва сентябр ба авҷи худ расидааст. Ҳар рӯз ба ҳисоби миёна ҳудуди 500 тоҷикистонӣ шаҳрвандии Русияро қабул карданд. Дар 90 рӯз беш аз 45 ҳазор нафар шиносномаи русия гирифтанд. Ин дар ҳолест, ки имсол ба сабаби ҷанги Русия дар Украина кӯшиши сокинони кишварҳои дигар ба дарёфти шаҳрвандии Русия баръакс кам шудааст. Коршиноси тоҷики муқими Москав Амони Асрор дар шарҳи ин мавзӯъ гуфтааст, ки аз як тараф ҳузури муҳоҷирони корӣ, аз ҷумла аз Тоҷикистон, дар Русия мушкил шудааст, аз тарафи дигар дарёфти шиносномаро бар ивази рафтан ба ҷанги Украина осон карданд. Ба қавли ҳамсӯҳбати мо, баъзе аз шаҳрвандони Осиёи Марказӣ, аз ҷумла Тоҷикистон, ки аз бекорӣ ранҷ мекашанд, ба ҳар восита шаҳрвандии Русияро хоҳанд гирифт. Дар айни замон сафорати Тоҷикистон дар Русия аз муҳоҷирони корӣ хостааст, пешниҳодҳоро барои иштирок дар ҷанги бегона напазиранд, вагарна дар кишвар ҷазо хоҳанд гирифт. Бале, Мирзонаби, шумо қабл аз барнома мегуфтед, ки теъдоди онҳое ҳам, ки ҳаққи иқомати Русия ва ба ибораи муҳоҷирон ВНЖ гирифтаанд, зиёд шудааст. Коршиносон дар бораи оқибатҳои ин тамоюл чӣ мегӯянд? Бибинед, ба иттилои Вазорати корҳои дохилии Русия, то моҳи октябри ҳамин сол зиёда аз 114 ҳазор тоҷикистонӣ иҷозаи иқоматро ба даст оварданд. Ин санад як қадам то гирифтани шаҳрвандӣ дониста мешавад. Амони Асрор, ин коршиноси тоҷик, мегӯяд, бо чунин суръат Тоҷикистон дар солҳои наздик ба кишваре табдил хоҳад ёфт, ки аҳолии зиёди он шаҳрванди Русия хоҳанд шуд. Вай гуфт, танҳо дар 6 соли охир зиёда аз 5% аҳолии Тоҷикистон шаҳрвандии Русия шуданд. Вай ҳамчунин мегӯяд, ки дар чунин шароит пиёда кардани сиёсати мустақилона ва берун шудан аз хатти кашидаи Москав барои Тоҷикистон мушкилтар хоҳад шуд. Ҳамсӯҳбати мо ҳамчунин афзуд, ки Тоҷикистонро зарур аст рушди иқтисодии худро таъмин кунад, то шаҳрвандонашон тавонанд ба шиносномаи худ ба ҳаёти арзанда даст ёбанд. Он гуна ки медонем, ҳар сол садҳо ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон барои ёфтани кору маоши муносиб ба Русия мераванд. Пули фиристодаи муҳоҷирон ҳам маълум аст, ки ба зиндагии оилаҳои онҳо ва ҳам иқтисоди кишвар муҳим дониста мешавад. Ташаккур. Ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод дар бораи афзоиши шумори тоҷиконе, ки соҳиби шаҳрвандии Русия шудаанд, ва сабабу паёмадҳои ин раванд суҳбат мекард. Бо бадтар шудани аҳволи иқтисодии Лубнон, теъдоди афзояндаи ҷавонони муқими шимоли ин кишвар ба гурӯҳи Давлати Исломӣ мепайванданд. Сабаб ҳам на танҳо фақру камбизоатӣ ва ё идеологияи ифротӣ, балки иллатҳои дигар ҳам будааст. Ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. Бо амиқтар шудани фалокатҳои иқтисодӣ дар Лубнон дар соли 2022, теъдоди бештари ҷавонон аз шимоли камбизоат, бахусус аз шаҳри Троблус, нопадид ва дертар дар Ироқ пайдо шуданд. Дар он ҷо ҳам ба Доиш пайвастанд. Маҳмуд Сайф бародарашро бори охир соли 2020 дидааст. Мегӯяд, ки ногаҳон хонаро тарк кард ва дар сафи доишиён аслиҳа ба даст гирифт. Як моҳ баъд дар зарбаи ҳавоии нерӯҳои Ироқ дар як паноҳгоҳи Доиш кушта шуд. Боқир субҳ аз хоб бархост, ба модарам гуфт, ки наҳор омода кунад. Рафту дигар бедарак шуд. Бо муҳоҷирати ҷавонон тарс аз он зиёд шудааст, ки ҷалби онҳо ба сафи тундгароён меафзояд. Яъсу ноумедӣ, иқтисоди фурӯпошида ва танишҳои мазҳабӣ аз омилҳои рӯ ба доиш овардани ҷавонони лубнонӣ шудааст. Мардуми Лубнон бо сабабҳои гуногун ба Доиш мепайванданд: бекорӣ, фақр. Сабаби дигар боздошти ҷавонон бо иттиҳоми иртибот бо тундгароёну бидуни муҳокима солҳо нигаҳ доштан дар зиндон аст, ки ҳисси интиқомҷӯӣ бедор мекунад. Рӯҳониёне мисли шайх Билол Барудӣ, имоми масҷиди Алсаломи Троблус, мегӯянд, худи шаҳр ҳам маҳалли рушди ифротгароӣ аст. Тороблус шаҳри муҳофизакор аст. Сарзаминест, ки мардонаш мухолифи режими Сурия ҳастанд. Инҳо насли боифтихору ҷасуру далеранд. Онҳо омодаи мубориза ҳастанд. Дар умум мубориза барои бақо сабаби аслии рӯ ба гурӯҳҳои ифротии исломӣ овардани ҷавонони лубнонӣ аст. Ман барои он ба Доиш пайвастам, ки ба ман моҳе 500 доллар медоданд. Пеш аз пайвастан мехостам зиндагии шоиста дошта бошам, аммо нашуд. Бинобар фақру норизоятӣ дар Лубнони гирифтор, гумоштагони Доиш ҳам саъи худро барои ҷазби аъзои бештар аз ин кишвар зиёдтар кардаанд. Барномаро инҷо ба поён мебарем. Ташаккур барои ҳамроҳӣ ва Худо нигаҳдори шумо.